Mercedes бачо, кузовҳои 112. ассалому алайкум бародару, салом ба ҳама подписчикони канали Автолайф. Умедвор ҳастам бародаро ки ҳама каса соз ҳастен, хуб ҳастен ва ози дар мошин бозор ҳастем. Навора барои шуморо пешкаш мегардонам. хоҳишманд ҳастем ки дастгирра фаромӯш накунем ва мо ҳам дар хизмати шумо ҳастем. Саломат бошед. Мерседес бачо, кузовҳои 112, соли 2010 ҳай Америка. Оз ҳам аҷо шахшуба навор мегирем, хай бохтон бештар маълумот мегирем. Ҳарём севни май бензини холӣ. Ман 200 чанд тавфист. салон шаг мегирам, салон шам як тамошо кунем. Гузафшун ҳама наворот кор мекунад. Мултирул автопилот, коробка автомат бо кондиционер қоидавӣ кор мекунад. Обогрев сиден, лифт сидени, блюкам дорад. ماشین ولاتش بهترین می‌باره برای خوب نوره کارم می‌مونه زنگ می‌زنه برای شورا بیشتر معلومات می‌ده اونا خیلی نخستو می‌بینه ولاتی ماشینا خب چند سمت کمر خست 200 شم 230 هم نورو همونه میشونه خب 915 33 انا زنگ میزنیم برای شما را با بیشتر معلومات بده. خب تویوتا کمری 2009 سال با جمع جو شخصی با نور میگیریم تماشا میکنیم دیسکوی لکسوس و یک سال وجات هم دور از تماشا کشیدگی салон шаг мегирем бародаро, салон шаг як тамошо мекунем, дарвош электро, кӯлни салон, коробка автомат ҳай. мултирул коробка автомат, кондиционер кор мекунад, обогрев сидени, дарвош электро, навороту ҳама кор мекунад. ҳоварни мотор 2.4 бензини холӣ мошин ана бензин хати гаштаги онда чанд сумфт якан аса 110,000 бо муомила дора хеле масъалаи кузов хадавои мотор ҳамаш 100% хизагӣ чӣ надорад. номери телефон авеби якамон 989 01 64 64. хоб занг мезанем яка барои шумо раво пурратар маълумот мета хоб бо муомила ҳамин мешавад. ласети 2009 сол мошини 3 соли Корея салон шаг тамошо кунем. хоб дарун электро коробкаш автомат ҳай кондиционер кор мекунад, мултирул хоб
اینجا اپشان میگیریم. Лаби мотор як гашт, бензини холия, газ задагӣ нест. Ана мошин ба бензин гаштагиай. Ана чанд хам расход дорад камда? 7-8. Вали масъалаи кузов хадавои чӣ хела заги пусидаги надорам. ҳуҷҷатош 9 моҳ дига не? 9 моҳ дига мошин ҳуҷҷат дорад. Ана бародарои ки ласети пурсидагӣ буданд, марҳамат ҳамошо мекунем маъқул шава, номеро якара ман мемонам, занг мезанем барои шумо рабо бештар маълумот мета. бо муомилаам дорад. Тоб 14 электро 138 000 пробег, кондитсионер қоидавӣ кор мекунад, коробкаш автомат. Ана чанд сум гуфти яка наша? 53 000 бо савдоан меша. номеро телефон ҳамагӣ якамон 933 77 77 12. BMW тройка 2000 сол BMW 3. Ана ҷама ҷошава навор мегирем, хайбохто бештар маълумот мегирем. Танировка кардагиай, ҳуҷҷат танировкаш то моҳи августа ба монав. дар 14 электропакет. Мунтирул, коробкаш механик. кондитсионер кор мекунад хане. Хоб мотор объемаш 2 не? Бензини холияка? Чанд ха расход дорад мотор? расход 12. ҳамин конкретни ҳамин 12 та расход дорад. ҳамин агар дари шарт ки бигари 13 ҳамин ки пробка камтар мебарад. Хеле масъалаи кузовиш чӣ хела мерака? Задагӣ, пусидагӣ назаиш мемехӯре. Не, ягон бампера эпикай ё ҳамаш. Ягон нарх накардан ол яка? Кардесиан хеле нарх. Чанд кану ҳамон бачаи дил тана кану ягон нарх? Не, чандш кан мардан? 40 кардесиан. хеле чанд? Не, 40 боло. Ай 40 боло. хоб боз интернет чанд сум мешака? 45 моша бо хам муомила дорад. бо муомила дорад. Номерон даун ҷинс. На ҳамин номеромон мешаване. 93 553 49 59 занг мезанем, яка барои шуморо бештар маълумот мета. Opel Zafira 2007 сол, объем 2.2. На балон нарои қафо ручной 7 ҷои нишаст дора. пробег 272 000, коробка механик, кондитсионер кор мекунад. ана хуб маъқултон шав бародару номера ки намемонам занг мезанем, муомила дорабо додаи сепай бензини холӣ аккумулятор нав. хуб чанд сум гуфти яка нақша?
60 خیلی سوز якам масъала سخت ریزندم кузуф падавой هم مشق خواهی чанд такаш на 60000 он ҳамин он рамону макаю ки این همین رمبانی همون صد رمبانی میشه خب نه 102 چند بود 102 72 82 92